талантҳои беҳтарини футболи чунар вақта аз Бразилия мебароянд. Ин навбат Эндрик. Аллакай Реал, Барселона ва дигар наҳангҳо ба шикори ӯ баромаданд. Чӣ хеле пайхас кардед? Имрӯз мо дар бораи бачае гап мезанем ки шояд дар оянда Неймар ё Винисиуси нав шавад. Лайкро зер карда канали моро дастгирӣ кунед. Рафтем. аллакай шуру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тези тун шуда истодаанд. На ҳама топ-дастаҳо мавсимро бо барор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Эндрик дар Бразилия таваллуд шудааст. Айни ҳол 16 сола буда дар мавқеи ҳамлагари марказӣ бозӣ мекунад. Статистикааш бештар бо ғалабаҳо пур шудаанд. Эндрик бозингари дастаи Палмерас аз Сан-Паулу мебошад. ӯ ва оилааш дар асл дар дигар шаҳр зиндагӣ мекунанд, вале дастаи Палмерас таланти зебояшро дида ба дастаи асосии худ ҳамроҳ кардааш. дар оғози сол нишондоди ӯ 168 гол дар 170 бозӣ буд. ҳатто ҳамон лаҳзаҳо машҳуршавиро сар кард, вале ҳунари волояш бадтар маълум шудан гирифт. баъди ҳунарнамоӣ дар ҷоми Сан-Паулу ё худ Капинья, ҳама дар бораи ӯ гап заданро сар карданд. охирини мусобиқа моҳи январ гузашта буд ки онҷо ҷавонон ҳам иштирок карданд ва аз ҷониби скаутони дастаҳои топ назорат мешуданд. замоне Капинья футболбозони монанди Кафу, Кака, Неймар, Каземиро, Маркиньос, Жезус, Энтони ва дигаронро ба мо шинос карда буд. ин навбат Эндрик ҳунари зебо нишон дода Палмерасро қаҳрамон гардонид. ӯ дар 7 бозӣ 6 гол зада ҷавонтарин бозингари дастааш дар ин мусобиқот гардид. илова бар ин ӯ бозингари беҳтарини Капинья эълон шуд ва беҳтарин голи мусобиқаро ба самар расонид. ин кораш диққати ҳама ҷаҳонро ба ӯ бурд. барои монанд кардани ӯ ба ситораҳои футбол Винисиус он қадар дуруст рост намеояд. бояд ӯро бо Мбаппе муқоиса кард. бовар кунед, Эндрик бештар шабаҳӣ ба ҳамлагари фаронсавӣ дорад. ҳардуяшон дриблинги монанд, фаҳмиши бозӣ ва ҳаракатҳои якхела доранд. ҳардуяшон ҳамлагар, вале Эндрик ба қафо рафта бо туп кор карданро дӯст медорад. ӯ мисли Мбаппе танҳо гузашта гол задан, зарбаҳои қавӣ ва суръати баландро дорост. то ҷое ӯро аз Мбаппе ҳам қавитар меноманд ва шояд ӯ нишондоди беҳтар диҳад. ман дӯст медорам вақте маро бо Мбаппе муқоиса мекунанд. мо ҷавонем ва характеристикаи ман ба ӯ монандӣ дорад. бо ин суханҳо Эндрик оиди Мбаппе ҳарф зада буд. чӣ хусусияти хуб дорад? Эндрик устуворона ҳаракат мекунад ва ҳамлаҳоро то охир анҷом медиҳад. ӯ дар ҳар бархурд аз пой намеафтад ва нағмаҳо ҳам надорад. яъне ӯ идома додани бозиро беҳ аз ман карданаш мешуморад. дар Испания ҳама аллакай Эндрикро нобиға меноманд, ҳамон гунае ки Роналдо дар вақташ номида мешуд. ин ҳама шӯҳрат ба ҷавони навкор то ҷои фишор ҳам меорад. ҳозир ҳама дастаҳои муқтадири аврупоӣ чашм ба ӯ андохтаанд ва мунтазири фурсати рабуданашро доранд. вале тибқи қоидаҳои FIFA Эндрик то 18 солагӣ имкони бозӣ дар дастаҳои аврупоиро надорад. яъне ин то мавсими 2024-2025 мебошад. ин маънои онро дорад ки мо боз ҷанги дастаҳои рақами 1 аврупоиро барои харидории Эндрик мебинем. ҳоли ҳозир Реал Мадрид муддаии асосӣ ба ҳисоб меравад ва сабабҳои худро дорад. якум дарси аз Родриго ва Вини гирифта дастаро водор мекунад ки пешакӣ шартномаро бо Эндрик бандад ва баъди ба воя расидан ба даста ҳамроҳаш кунад. сабаби дигар ин дӯсти наздик будани Эндрик ва Вини мебошад. онҳо дар сомонаҳои интернетӣ бо ҳам ҳамеша дар тамос ҳастанд. формаи Реал бо номи Вини ба ман писанд аст. ӯ инро ба ман тӯҳфа кард ва хурсандам кард. ман ҳамеша тарафдораш ҳастам. сабаби сеюм ин мухлиси Реал будани Эндрик мебошад ки ҳамеша ин чизро қайд кардааст. ман Реалро дӯст медорам, таърихи дастаро хондам. мехоҳам Реал Мадрид боз ғолиби Лигаи Чемпионҳо гардад. ин буданд суханони Эндрик ба Марка дар мавсими қаблӣ. бояд қайд кунем ки орзуи Эндрик низ амалӣ шуду. Реал соли гузашта қаҳрамониро ба даст овард. Эндрик ҳатто барои саёҳат ба Испания рафта бозии дастаро бо ПСЖ дар Лигаи Чемпионҳо ва ҳамчунин бозиҳои Ла Лигаро аз наздик тамошо кардааст. вақте аз ӯ пурсон шуданд ки бозингари дӯстдоштаат кист, қайд кард ки Криштиану Роналду, ман бояд бо роҳи ӯ равам. хабарнигори Марка Хосе Диаз низ қайд кардааст ки Реал фаворит барои ба даст овардани Эндрик мебошад. дастаи шоҳона мехоҳад бо Палмерас ба мувофиқа расида Эндрикро бо маблағи 30-40 миллион евро харидорӣ кунад. бисёр хурсанд мешавам вақте мефаҳмам Реал Мадрид маро назорат дорад. худоро шукр мегӯям ки орзуям амалӣ мешавад.
ин ҳоло ягон чизро ҳал намекунад. Барселона низ фаъолона барои харидории ин ҷавон талош дорад. Эндрик ки соли қабл бо Палмерас шартномаи профессионалӣ имзо кард, нархи ӯ 30-40 миллион евро нишон дода шудааст. Каталониҳо мехоҳанд тобистони оянда ӯро харанду то 18-солагӣ дар дастааш иҷора диҳанд. ПСЖ ҳам майли зиёди харидории Эндрикро кардааст. Тибқи иттилои директори варзишии даста, ПСЖ мехоҳад хариди муҳиме кунад ва бо Эндрик шартномаи дарозмуддат ба имзо расонад. Ана аз Премер-лигаи Англия бошад, бештар аз ҳама Манчестер Юнайтед мароқи зиёд ба ин ситораи нави бразилӣ кардааст, вале гузариш ба девҳои сурх имкони кам дорад. Сабабаш он ки бразилиҳо бештар ба давлатҳое мераванд ки климаташ гарм мебошад. Оилаи Эндрик ҳамаҷониба фарзандашонро дастгирӣ мекунанд. Ҳоло 2 соли дигар вақт аст то ӯ ҳунари худро боз ҳам сайқал диҳад. Дӯстон, дар кадом даста ҳунарнамоӣ кардани Эндрикро дидан мехостед? Дар комментария ҳатман нависед. Барои дастгирии канали мо албатта ки лайкро фаромӯш насозед. Ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ, тансият бимонед дӯстон.